қабули барномаи рушди кино барои солҳои 2018-2022 аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қадами наве буд дар рушди синамои миллӣ. Дӯстдорони синамои асил, собиқадорони соҳаи кино ҷамъ омаданд то аз филми тозаи истеҳсоли ватанӣ дидан намоянд. Филм «Хуштоманҳо» ё «Ман на манам» унвон гирифта кори аввалини студияи филмофарии Симур Синема мебошад. пеш аз намоиш дар забони ҳама номи филм чарх мезад ва ҳама интизорӣ мекашиданд то рӯи пардаи синамо чиро хоҳанд дид. тахмин мекарданд ки мавзӯъ хуштоманҳо хоҳад буд. бояд қайд кунам ки рӯзҳои охир жанри мазҳака ки хеле мубрам шудааст ва зиёд талабгор дорад барои тамошочиҳо, хеле ҷолиб ҳаст ки ҳамин намуд жанрҳо сохта шавад бо кайфияти хуб ва бо салиқаи хуб ки тамошочиҳои моро бештар ба синамо ҷалб кунад. ва хуштоманҳо ки имрӯз ба намоиш дода мешавад, яке аз темаҳои мубрами рӯзгоро, темаи хонаводагиро ба таври мазҳакавӣ даст задааст ки ин ҷолиб ба назар меояд ва хушбахтӣ боз дар он аст ки дар ҳамин филм ҳунарпешаҳои машҳури мо нақш офариданд аз қабили Зульфия Содиқова ки яке аз хонум ҳунарпешаҳои маъруфи мо буда, на ин ки дар филмҳои дохилӣ балки дар филмҳои хориҷӣ бозӣ карда аз лиҳози ҳунарӣ ва малакаи истеъдоду нақшофаринӣ саҳми худашонро дар рушди синамои тоҷик гузошта истоданд. пеш аз намоиши филм мо огаҳӣ ёфтем ки дар филми «Хуштоманҳо» ва ё «Ман на манам» чанд наврасе иҷрокунандаи нақши лаҳзавӣ буданд ва ин кори аввалини онҳо рӯи саҳнаи синамо буд. ман нақши набераи Садафморо бозӣ мекардам ки дар он ҷо ман дар ин филм бори аввал аст нақшро бозӣ мекунам. дар ин филми «Хуштоманҳо» як нақши писарбачаи бо номи Эраҷро бозӣ кардам ки ба ман хеле ҳам маъқул буд ва дар нақшҳо ман суруд мехонам ва мегирям, механдам. нақшҳо яъне ки образҳо бисёр ба ман маъқуланд ва кор кардан бо режиссёрҳо ҳам ба ман маъқул шуд. пас аз ворид гаштани меҳмонон болои роҳрави сурх ба Толор, нахуст муаррифӣ шуд гурӯҳи филмбардорон ва ҳунармандоне ки дар филми мазҳакавии «Хуштоманҳо» ва ё «Ман на манам». ин гурӯҳ пас аз заҳмати яксолаи худ кӯшиш кард то қадами наве дар рушди синамои миллӣ гузоранд. гурӯҳи эҷодӣ идеяи филмро дар якагӣ фикр карданд ва пас аз омода шудани он даст заданд ба наворгирии филм. акнун заҳмати онҳо тақдим мешавад ба дӯстдорони синамо. жанри мазҳака дар тамоми гӯшаву канори дунё писанди мардум аст. کی نمیخواد خندیدن، کی نمیخواد خوشحال باشه. من گمان میکنم که ما باید حتما ژانری مضحکه مثلا رواج دادن در خود، چی در تئاتر، چی در مثلا تلویزیون و چی در سینما. و من پیشنهاد کردن این نقش صدفموро و سوال اولین من بود که موموگل رو کی بازی میکند؟ گفتن نیسا محمدجانова. نیسا محمدجانова اصلا همین سوال داد و گفتن که زولفیا صادقова. و خیلی وقتی که فهمیدیم که با هم پارتنر میشیم در روی بگیم فیلم برداری، خیلی از این خوشحال شده بودیم برای که علاقه ما تجربه کار داشتیم در تئاتر با نیسا محمدجانова. نقشی که من میبازم این خیلی نقشی مثلا خوشتابانی مهربان است، خیلی برحم است، دوست دار است، کلینهایش را احترام میکند، فرزندهایش را دوست میدارد. بعداً عوض میشود. فریده خیز مادرم با کمک کن. من کنم دیگر کلینو هیچ کار نمیکنم. آخر تو دیگر کلینو نیستی، تو با عقل که منی کو. филм дар жанри ҳаҷм ва драма омода шуда бозгӯи зиндагии чанд оила мебошад. муносибати хушоманд бо келин, ҳурмат, эҳтиром ба калонсолон ва муносибати хуб дар оила меҳвари асосии филм қарор дорад. ҳарчанд ки филм дар жанри ҳаҷм пешниҳод шуда бошад, ҳам пушти он саҳнаҳои ҳаҷвӣ зиндагии воқеии имрӯза инъикос ёфтааст. дар филми «Хуштоманҳо» ва ё «Ман на манам» Нисо Муҳаммаҷонова, Зульфия Содиқова, Лутфулло Давлатзода, Нуриддин Насриддин, Таштир Халилов, Аъзами Розиқ ва чандин ҳунармандони дигар нақшофарӣ карданд. ягона интизори ман ҳамин аст ки ман мехоҳам ки филми тоҷик рушд кунад ва ҳамин коре ки ман кардам ҳаминам барои ҳамин буд ки як коре кунем ки филми тоҷик рушд кунаду филмҳои хуб шавад. рост гуфтед ки шумо ин филми бозорӣ аст ва мо дар оянда умед дорем ки як бо ҳамин
ҳамкасбомон як коре кунем, як филмҳои аз ин хубтар ҳам ба навор бигирем ва филмҳои фестивалӣ бикунем. مردانی به ناموسه غمخوانی بودیم سوزم حسابی زنهامون موجوبا سرد پویز میگیم کارو دا مخول روزگاه هیچ کمی زنی زنها دا یوردن بدیم هوا برکت بگیرن میخیدن عصبش آرام این خوب نیست برادر اینه همسر بیم اومد پیاز بوز کنه را نمیتونم ما همه هنره یک مرده چی هنر کمر гурӯҳи филмофарии Симур Синема бо офаридани филми аввалини худ саҳми назаррасе дар фазои синамои ватан гузошт. Бо рӯи пардаи синамо омадани ин филми мазҳакавӣ фазои синамои кишвар то андозае пур хоҳад шуд. Ҳамчунин филми мазкур тавонист дар кашфи чанд ҳунарманди ҷавон саҳм гузорад. намоиши филми хушоманҳо ва ё ман наманам дар кинотеатри Наврӯз то 16 ноябр идома меёбад. در همینجا خوب روم وقتی نوز است چند همینجا خوب کنم این قدر وقت